мақомоти интизомӣ нисбати як модари 26 сола парвандаи ҷиноятӣ боз карданд. Муҳассир Каримова, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, барои барқасдона ҷо кардани 10 сӯзан дар бадани писари 9 моҳаш Мудассир Каримов муттаҳам мешавад. Ин зан ба хотири аз Русия ба Тоҷикистон баргардондани ҳамсари муҳоҷираш ба чунин кор даст задааст. ҳафтаи гузашта пизишкони қарраи боло дар нахустин ҷарроҳӣ 6 сӯзанро аз ҷисми кӯдак берун оварданд. ҳаҷми ҷарроҳӣ яке бора дар ҳаҷми калон гузарондан ғайриимкон буд. барои дар айни ҳол сӯзанҳое ки дар дохили косахонаи сар ва дар дохили шикам буд, онҳоро нарасидем. ман чунин хулоса омадем ки ҳамин баъдан оянда мебинем агар аҳволи кӯдак беҳтар шавад, мумкин дар марҳилаи дуюм ҷарроҳӣ гузаронда шавад. ҳоло Муҳассир Каримова дар назди кӯдакаш дар бемористон аст, вале зери назорати шабона-рӯзии кормандони ҳифзию ҳуқуқ қарор дорад. дар айни замон пизишкон ба ҷарроҳии навбатии Мудассир омодагӣ мегиранд. вазири тандурустии кишвар баъди расонаӣ шудани ин хабар ба дидорбинии кӯдак рафта барои идомаи табобати ӯ машваратҳо додааст. мағфират Ҳасан ва бибии кӯдак дар суҳбат бо радио Озодӣ гуфта буд, ин сӯзанҳоро як моҳи пеш замоне мушоҳида карданд ки модари тифл ҳангоми хӯрок додан ба ӯ яке аз сӯзанҳоро дар милки дандонаш пайдо кардааст. баъдан рентген сӯзанҳоро дар косахонаи сар, поёни ноф, пойҳо, гардану қафаси сина ва ҷойҳои дигари ҷисми кӯдак ошкор намуданд.